салом бинандагони хабартиҷӣ, ман Абиҷои Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо ҳатман обуна шавед. Ҳабиб Нурмагомедов, рамзи кории шинохтаи доғистонӣ дар Абу-Даби, бо истифода аз усули боғикунанда рақиби амрикоиаш Дастин Пориерро шикаст дод. Нурмагомедов дар пайи ҳифзи дубораи унвони қаҳрамониаш дар майдон нахуст ҳамду сано худоро гуфт ва афзуд, ки ростӣ намедонам чаро ин қадар зиёд ҳама чиро дорам. Мехоҳам шукри худо гӯям, ташаккур ба падарам, мураббиам, бародарон, ҳар чизе дорам бо шарофати онҳост, изҳор дошт Ҳабиб. ӯ гуфт, аз ҳайрикории Дастин Пориеро огоҳ аст ва либоси Пориеро, ки дар тан дорад, хоҳад фурӯхт. Маблағашро барои корҳои хайравӣ бо Дастин хоҳад гузаронд. Нурмагомедов дар идомаи аз девонагиҳои сабқаи қалбиаш ба Конор Макгрегор зикр карда таъкид намуд, ки бо Поире қабл аз қувваозмоӣ низ эҳтироман тарафайн доштанд. Рамзи кории доғистонӣ илова намуд, ки имрӯз бо Дастин Поире ва тими бузургаш нишон доданд, ки ҳунарҳои рамзӣ омехта чист. Ба гуфтаи ӯ, дар ин бахш ҳурмату эҳтиром рақами аввал мебошад. UFC инчунин навори лаҳзаҳои асосии сабақатҳои UFC 242, ки шоми 7 сентябр дар Абу-Даби баргузор шуданд, нашр кардааст. Дар пайи сабқат, Нурмагомедов ба мухлисонаш аз Русия, кишварҳои ЭДМ ва нуқтаҳои дигари ҷаҳон барои дастгирӣ изҳори миннатдорӣ карданд. Дӯстони азиз, ин буд видеои мо ва шумо чӣ фикр доред? Бо дуюм ҷангаш бо Тони Фергюсон мебарояд или Конор Макгрегор? Ҳатман нависед дар комментария.